чӣ ба ӯ одам намега ки хайр навҷуда арзонай, биё арзон буфурӯшем? Не, барое ки дар арзон рақобат бисёрай, беҳад бисёрай, уҷа кор карда намешавад. Ман мегӯям ки қатъи ҳамаи одамо кор кунед. На ҳама мехоҳад ки вай да нарх арзон, вай да нарх дар кор бошам. Мошина 70,000 да мехара, нархи масъала мекова ки дар ҷо арзонай. Дар ҷо чӣ мекова? Дар ҷо зур астай. Мутаассифона 70% одамо да, даже мумкин 90% одамо да нарх муҳим боша. Но илтимос кор накунед, то есть иҷа бозор слишком ҷазир шидагии бозор. Вақте ки ту пага шиштагии ки замена оина 5 та реклама дар Instagram биромадистай. Нархаш айда арзон. Ранги я одам мега ки ака дар чиво кормон сус шидагие ку шиштагиам дар бозор клиент нест, савдо нест, рақобат безеб, ӯ қимат фурӯхтестай. Яъни 1.5 сола инами ҳол даем ака. Ман гуфтам ту қасам хӯрдагӣ ки ин бозор намебироӣ. Дар ягон ҷо қасам хӯрдӣ, даст додӣ, хун додӣ ки ту намебироям ҷа. Ё ки тура мисол қарор бирордагианд. Гуфт не. Гуфтам хайр фикри бироварданша накарда будӣ. Не рости гап. Имрӯз дар Тоҷикистон рӯз ба рӯз ино бисёр шидастанд ё ино? Ҳардуш. 100%. Ҳардуш зиёд шудааст. Кадом ҳардуш? Ҳам нарх қатъи, ҳам качество қатъи. Ана ки рақобат дар ҷа бисёр дар ҷа. Болода. Дар ҷа агар 99 та бошад, мисол статистика ихелайда 70% иҷадай конкуренто. Фаҳмидӣ? Мисол 25% иҷадай, и фамаги чанд? 5% иҷадай. Мо мегӯем ки дафт кунем нарх. Биёен сифат, муомила, система, команда қатъи рақобат кунем. Дафт кунем то кая мегарди арзон. Ай ҳама компания қиматтарини, бойтарини телефонҳо кадом компания? Ай ҳама телефонҳои қимат кадом компания? Ай чӣ ба? Арзон бисёр айку. Huawei, Samsung арзон айку. Чӣ ба Apple ай ҳама бойтаринай? Масалан, савол. Apple қатъи нами сегмент кор мекуна? Қатъи ки кор мекуна? Севимиш хат. Эдита қатъи. Барои ҳамин савол то кая ма дар ҷои шумо мешидам, оз ихе савол медодам. То кая ма инами нарх қатъи намиҷа рақобат мекунем. Қатъи нами одамо. Масалан, қатъи ино беҳад қинай. И одам 300 ҷора мепурса, як ҷош 1 сум арзон боша, ай ту намехароҷи. А и одам агар муомилаи ту туғрӣ гирифт, сифати туғрӣ гирифт, дига ҷора мепурса. Бичаспон мегӯям. Просто бичаспон мегӯям. Барои чӣ? Барое ки и одам вақт надора 20 ҷора проверка куна. Хоҳиш ҳам надора. Вақти ӯ қиматтарай чем? Масалан нигоҳ кунед. Ман ҳозир дар офис шиштагӣ бошам. Мисол. Инами мишкай. Так а интернет мада биромад, ами мишка 500 сомонай. Ман мехарам 500 сом. Баъд мара як кас мебиёд, мега ака тура фреб кардам. Агар корвон мерафтӣ, подвал мефуромадӣ, ҳамунҷа магазиноай мекофтӣ, 150 сомда мегирифтиша. Ана ки савол, мада корвон рафтан, таги подвала кофтан, 150 сом харидан арзонтар буд. Ё ки дар офис шишта дастафкаи бесум қади 500 сом. Агар ҳамин чиз як чиз боша, стоит ай рафтан. Чӣ хел як чиз? Мақсад качествоаш полностью як хел боша. боша. Фикр мекунӣ ки стоит ай? Агар качествои чизош бошад, стоит ай. Стоит ай корвон бирай. А ту медонӣ ки ман агар вақте ки корвон бирам, корвон нарам, офисда бишинам, кор кунам, ман 3000 сомон кор мекунам. Дига гапа. И уже дига гапа. Масалан, то есть мада невыгоднее, даже агар 3 баробар арзон боша, мада вақт қатъи невыгоднее рафтам. Гап то ростаю, просто инамиҷа 30-40% инами одам ранги шумо инами дар ҷои шиштагиш 2-3 мақсад 5,000 сомон ҳозир ҳеч кайгон кас кор накеса. Инамиҷа 30-40% ма гарантия метиҳам. Мақсади бест. Ман ҳозир нагуфтестам ки шумо ранги ма шавед. Ман и гапа нагуфтестам ки шумо бояд ранги ма бошед. Гапи ма дар ӯ ки шумо бояд ранги ма барин, клиентҳо даромад кор кунен. Клиентҳотон бояд ранги ма барин, одамо бошанд. Фаҳмидеси? На ин то есть а вақте ки шумо қатъи ма барин, клиентҳо кор карден, рӯзе меша ки шумо худтон ранги ма мешед. Имрӯз диловар вақте ки 4000 сомон дар ҳисор маош дошт,
қатир ма бар ин сегментҳо кор кардана сар кард. имрӯз худаш хона харид, мошин харид, хела пул ҷамъ кард, цех кушод, худашда цехи худша кушод, харид $30,000 зиёд цех кушод. ман мегӯям ки қатъи ҳамин одамо кор кунед. на ҳама мехоҳад ки вай да нарх арзон, вай да нарх дар кор бошам. масалан пурай чӣ ба мошини арзон кадом мошинай? Opel. мо метавонем гуфта ки бойтарин компания дар дунё имрӯз Opel ай. масалан чӣ ба капитализация Bugatti чанд баробар ай Opel да арзон ай, чанд баробар ай Tangem да арзон ай. Қимат ай охи. барои чӣ Rolls-Royce чанд баробар ай мисол Жигули да қимат арзон ай. Жигули арзон ай ку. ман гуфтанием ки на ҳама да нарх дар кор ай. мутаассифона 70% одамо да, даже мумкин 90% одамо да нарх муҳим боша. но илтимос кор накунен. то есть иҷа бозор слишкам ҷазир шидагии бозор. ту я нарх хати медроед мефрора нарха. И любой сегмент ами чиза дора, не только мебел, запчаст там дора. масалан запчастои мошинои BMW қимат, мошинои қимат, тоқа қимат. масалан имрӯз сайте ки мошинои қимат мефурӯша 20 баробар, мумкин 50 баробар зиёд фоида мекунад, чем сайтое ки мошинои Opel, Popel, Жигули, Пигули мемонад. медонед амирахтон. чӣ ба ӯ одам намега ки хайр навҷуда арзон ай, биё арзон буфурӯшем? Не, барое ки дар арзон рақобат бисёр ай, беҳад бисёр ай, уҷа кор карда намеша. ана ки ту кадом сегмент ромадӣ? вақте ки одам барои спринтер запчаст мехара, ӯ чира нигоҳ мекунад? фақат нарха. ӯ дар кор нест, на муомила дар кор ай, на сифат. барое ки ӯ як рӯз да худаш 300 сомон кор мекунад, да муомила да интересни нест. а вақте ки ту BMW запчаст фурӯшӣ, соҳиби BMW ягон вақт нарх нигоҳ мекунад? ё ки Мерседеси қимат, масалан ё ки Toyotaи қимат нарх нигоҳ мекунад? зурш кадом ай меган? вай одам да $70,000 мошин бихара, ози бо нарх запчасти арзон мекова. масалан чӣ мега? калоткира қимат ша бизан, маслара чӣ ша бизан мега? мезана мошина $70,000 да мехара, нархи масла мекова ки дар ҷо арзон ай. дар гиҷо чӣ мекова? дар гиҷо зур астай. дар гиҷо мойка, чӣ ба мойкои сисма лата қати местай хеле мекуна? илтимос бидро мега. а мойкаи қимат мери мега ака мошинта бумон 3 соат пас биё. масалан мойкае ки Зафар да поён маҳкам карданшаку подвалда, ман ҷа мебурдум, хеле набуд ки ту бидрои мошинта бушуан, бумониш мека 100 сомон, 30 сомон. чӣ ба мойкои сисма холиян, а мойкаи сатсма навбат мести уҷа. имрӯз ҳама проблема, то есть мойкара маҳкам кардан ҳеч ка намедона. малика мондагие ки уҷа мери сар мети мошина, мисол очират бисёр ай, ҳама уҷа рафт. а ту 10 мойкара мегзари, 10 мойкаи сисмара мегзари, чтобы чӣ бирай? чтобы малика бидроӣ. а чӣ ба ту намедроӣ? нами бо амра бугу брачка клиент надори, биё бисим да бушу, мешува. лекин барое ки ному сисма мешуштагӣ да, сисмам қимат ай. мегам ма девонаем сисм мойка кунам, ози я латара мегирам, да таи дом худу мошин ма мешакунам. фаҳмидеси? то есть мебини ку мисол такси мошина заряд мондестай, латара гирифтагӣ ҳамҷа шуштестай. барое ки ӯ да сисмам қимат ай. а ози агар я мойка ҳуи шава 300 сум шава, ӯ да ҷо намеёвӣ. ҷо намеёвӣ. неким на ин ки сисма мойкара 300 сум куна, а биган ки ака туман мекунем, полировка, то есть хеле воск мекунем, мошин блистет мекуна, мо шампуни фейри истифода намебарем, специальни шампунёи мошин истифода мебарем, што мисол ман да Узбекистон андерграунд мойка астай дар центри Ташкент, ҳамҷа мешум 350,000 мегира. се фаза дора, қатъи бо чӣ дора? антикожа дора. короче медонед ман мошина мегирам ку ай Ташкент, салон кожаный салон ай ку блистет мекуна. ман намедонам чӣ мешакам ваё. салон блистет мекуна, мошин блистет мекуна, и мошин да чанг намешина. то есть чизе мезанам ки чанг намешина мошинда. балоно 4-5 рӯз сия мегардан. а дар иҷа мойка обычнда бушу, як ҷо бира авқот бихӯ, меброи балонот сафед шидаги ай, уже тамом. барое ки чӣ? барое ки латаи 7 солара
мачалка қати пеш балонои мошини кӯҳнара дрыноша дискоша тоза мекуна, баъд ҳамун мачалкара як бор тар мекуна, бо кузуфи мошинтира мешува. Но даже ҳамун 30 сомон барои сегменти поён чияй? қиматай. Мегам ман 30 сомда ҳозир худам бишакум арзонтар мешава. А одами инода чӣ? 100 сом арзонай. 100 сом арзонай. барои ҳамин интихоби сегмент дар дасти шумоай. То есть қати ино мо намедонем. Савол мисол шумо агар пешакӣ савол доданӣ бошен, чихе мо дар иҷа рақобат кунем, ман намедонам и ман намехоҳам донистам. Но иҷа яхе рақобатай. Нарх қати фақат конкурентота мешкани, минуса мерай, ҳама айкор буромад, ҳама шикаст хӯрд. Неким иҷара агар савол бudi ки ака ман фаҳмидам ки марам дар ҳамиҷа кор кардан намехоҳам. Ман мехоҳам ин ҳамиҷа кор кунам. Ана мо ҳазорҳо инструментҳое дорем ки дар айн ҳамиҷа бе таҷриба, бе суми калон, бе нарха фуровардан мисол рақобат кунем. ду сухан ака. ҳамун бизнесе ки ман кардастам ҳамуҷа дар параллелна дига мошинам бигирам ё ки ира полностью дартим ё ки мақсад чизо бигирам. Чанд сум даромад дори ай кор? короче даже нигоҳ кунед чӣ қадар аями корш алам дора ки намега ки амира маҳкам кунем, мега амира дартим. То есть алами кора фаҳмидаст не чихе қасд дора. Ман ягон бор гуфтам дар бисем. Не, ман нагуфтам қарз дорӣ. Ман гуфтам чихе қасд дорӣ. қасд. Чӣ ба дар доданӣ? Чӣ ба просто исм монданӣ нестиша мисол? Чӣ ба имна гуфтӣ ман дар дитим? Не, ҳамонро гуфтам ки ё ки як тараф мон ё ки дартим. Не, нагуфтӣ як тараф. Гуфтӣ амира дартим. ё ки параллелна дига чизам хеле дуровардан. Адилит мехоҳад ки амро дар битӣ. Просто хеле. Не. чунки чанд сум даромад? Например, инами я шишаи оинаи мошина кругом бигири, я инами як комплектишда минимум 2-3 фоида мебини як комплектишда. Як рӯзда чанда комплект заказ дорӣ? Инама ман метавонам дар байни як моҳ 50 комплект дорам зарби 2-3 ку худат бурор. То есть чанд сум фоида дидеста ёзида ҳамин кор? Инами единственное ки инами бизнеса қабдеса оинае. Хоб, ана ки нигоҳ ку, ба фикри ту одаме пайдо мешава ки мега ки ман дар дune ҳамин 1000 сум бимона басай. ба 1000 сумаш буга ки и 1000 сум мемондаe, ман дар ҳамин 500 сум бимона басай. То есть значит кори ту оянда дора, пока ҳозир 2000-3000 мондастай чиндан буги. ҳозир баъди ки ти гапа гуфти ку амҷа мумкин чанд кас бира ҳозир буга ки вай 2050 заказӣ, ва ман 1000 суми бимона 50 заказ мада басай. барои ҳамура кардан ака ба худо як 4-5 сол давидагем. инами фирмау инам чизо хеле паштафшик мегири ку 200-300 сум мемонад. вақте ки айдрини шогирдои мо конкурент мебирояд, чанд сол ту давидагӣ муҳим нестай. барои чӣ гуфтестам? Имрӯз шогирдои мо мисли мо қати таҷрибадорора шикаста рафтестам. барои ҳамин абид намеша. вақте ки ту пага шиштагии ки замена оина 5 реклама дар инстаграм биромадестай. нархаш айдида арзон. аммо якум стила кор мекунем бо. аммо якум чира конкуренсия. 100%. барои ҳамин камтар, то есть имрӯза зурай. имрӯза пака даромад овардестай, даромад кардан бики. Некем оянда дар ин ҳамин сегментҳоай. оянда дар ин сегментҳоай. То есть и ҳозир агар зур боша, зури бад, некем оянда надорай. фаҳмидем? Пака кор кардестай биги. фикри иҷаша бикун. ояндаша чӣ хел кинам? ояндаша мисол магазини запчастҳои қимат карда метавонӣ, ё ки магазини запчастҳои тоқа магазин. ҳамин модели мошин ё ки дига? Не, спринтер, ака спринтер қимат мумкин ҳисобакӣ ай дар Тоҷикистон. Ту метавонӣ масалан электромобилҳои қимат кунӣ, ё ки фурӯи қимат кунӣ. фурӯе ки запчастҳош редки ай. масалан фуроам арзон намемонад. барои чӣ? барое ки дал немерава. ҳозир як чизи арзон бимонам, дар пустиняи Қазоқистон рӯз кунам агар эвакуатор қати файрод кардан, буксир қати и фурара бурдан, то есть фурарам чи ай, запчасти фура, некем агар дарс бирай, мо уҷа як рӯз дар бораи чӣ гап мезанем? дар бораи чӣ хел бизнес модели чира интихоб кунем? яъне критериё. ба уҷа дар сарат
дар сарат уже ту уже худат мефаҳмӣ. Ҷоҳата 30 чиза списка мекунӣ, ай 5 тара мемонӣ, 5 тара MVP мекунӣ, ай 5 та кадомаш кишид ба амро давом додан мегирӣ. Одамо ай як соҳаҳо ба як соҳаҳо гузаштаестанд ку мебинед дар ҳайрат мемонед. Мисол ай материал фурӯшии корвон ба чӣ? Ба вентилятсия. Масалан ай банкирӣ ба мебел. Масалан намедонам ай наскифрӯшӣ ба хонафурӯшӣ. Ай хӯрока омада ки Иззатулло? Ай хӯрокафурӯшӣ ки ай фаровон мегирифт ку? фикр кунед ай хӯрокафурӯшӣ ки ай фаровон мегирифт тақсим мекард, дар соҳаша ба системаи вориди 1С вай кард. Представед кунед то чида холат дора ин чиз. Барои ҳамин мо як рӯз сартона прошивка мекунем, чтоб шумо хеле угадат накунед амира бикунем мешава ё намешава. Ауҷада шумо да формулаи конкретни меша арӯи формула. Мисол арӯи дардо. Иззатулло гуфт ки блин ман иққа магазинора представед кунед ақидаи Иззатулло чӣ хеле буд. Гуфт ман иққа магазинора бор таъмин мекунам, медавам ай қафашон без наличи сума наметан, и ҳамин иққа магазинера ки ман медавам ягонташ система надора ҳисоб китоб. Барои ҳамин суми мара медавонам. Баъд гирифт чӣ шид? Соҳаша ба системаи 1С вориди ҳозир ҳамон одамое ки сумша намедоданд дар навбат истодагие ки и биёяд дар магазиношон 1С бизанад. Ба ая задан уже 10,000 сомон маржат кардисте. Ая магазин заданаш 10,000 сомон фоида мемонаш. Мисол. Фаҳмидастед, не? Бо ози обучени сар дод. Мисол ту раиси, ту 1С мемонӣ, баъд як проблемаи дуюм ёфт. ӯ ворид кардан да ворид мекунаву шогирдо менеҷерое ки кор мекунанд сарфам намебаранд. Баъд 3,000 сомонда курси 1С сар дод. И този мехари шогирдот аввал шогирдота рӯӣ мекунӣ, шогирдот мехонанд, экзамен меспоранд, баъди экзамен споридан системаи 1С дар ту бо мефурӯшад. Фаҳмидед, не? Даромад ай даромади гузаштааш 12 баробар зиёд шудаги. Ай хӯрока ба система. Да, барои ҳамин ҳозир ай ҳавоӣ гуфтан ман медонед чӣ? Масалан ман дӯст намедорам конкретни одамда конкретни идеяра бугум ё ки конкретни кора бикунам. Масалан ман тура бугум ки ту ҳозир иминан запчасти мерседес фурӯш. И ман ягон казда хеле совето наметиҳам. Ман илме метиҳам ки ту худат бифаҳмӣ ки чӣ кор бикунам. Фаҳмидастед, не? Масалан одам мега ака ман магазин маҳкам кунам ё не? Ман мегӯм ки дарс медроӣ? Мега ҳо. Мегӯм ага не ман ҳеҷ чиз намегӯм. Баъд ҳафтум ҳафтаи дарсда мехезонам ша мегӯм чӣ хеле? Мега ака магазинома маҳкам кардам, MVP кардам, якумаш нашид, дуюмаш нашид, сеюмаш шид, задам, хуна чашидам, команда гирифтам, ихе кардам, ухе кардам. Ака 200,000 кӯ гап надорам. Ман нагуфтам магазин маҳкам кун. Ман намегӯм, ман намехом гуфтан ба шумо. Ман шумода илме метам ки барои чӣ? Барои ки ман имрӯз туда бугум, пага ин кор нашава, пага ту бо ту маҷбурӣ ай ман пурсӣ. Ама уҷа дар лабари ту нестам. Ман туда лучи илми битам ки ту ман бидан набиданам қатӣ, ман туда хун наметиҳам. Ман тура шикора ёд метиҳам. Баъд ман ҳастам, нестам, ту худат чӣ кор кардан мегирӣ. Ман тура мегӯм ки нами оҳура чӣ қапидан осонай, оҳура чӣ хеле меқапӣ, иша чӣ хеле меқапӣ, ман туда моҳиқапира ёд метиҳам, да? Ман туда намехом, ман намехом моҳӣ битам. Барои ҳамин шумо дар дарсҳо ҳамин илма ёд мегиред. Шумо худтон ранги то есть просто ақидаи мара мегиред. Шумо баъд худтон мефаҳмед ки чӣ хеле интихоб кардан дар кора. Шумо мара мегӯед ки ака ман хеле проблема дорам маҳкам кунам. Ман мегӯм ҳозир бихон. Вақти мехонӣ баъд як саҳар мехезӣ, медавӣ маҳкам мекунӣ худат. Ман нагуфтам. Просто ақидаи мара гирифтӣ ту, да? Просто ақидаи мара гирифтӣ маҳкам кард. Ранги як одам мега ки ака дар чиво кормон сус шидагие ку шиштагиам дар бозор клиент нест, савдо нест, рақобат безеб, ӯ қимат фурӯхтестай. Яъни 1.5 солаи нами ҳол даем ака. Ман гуфтам ту қасам хӯрдагӣ ки ин бозор намеброӣ. Дар ягон ҷо қасам хӯрдӣ, даст додӣ, хун додӣ ки ту намеброям ҷа. Ё ки тура мисол қарор бирордагианд. Гуфт не. Гуфтам хай фикри бироварданша накарда будӣ. Не рости гап.